Салому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони азиз, як бародари мо аз шаҳри Самара ба Тоҷикистон, любой ҷои Тоҷикистон бора мебарад. Паста яъне аввалаш Аллоҳ соғ саломат меравад, соғ саломат мегардад. Паста яъне бора қабул мекунад. Номероро таи видео мемонем мозӣ. Дӯстони азиз, Тоҷикистон Ленинобод мебарад, Хуҷанд, Душанбе, Данғара, Куллуб, Қурғонтепа. Ин бародари мо 10-12 сол ки рафта омадааст. Аввалаш Аллоҳ соғ саломат меравад, соғ саломат мегардад. Бора короче ами сумка-пумка присеп задаги мошини майда. Дами 4 рӯзда пурш мекунад, 5 рӯзагиш ҳай мекунад. Короче ита долга намекашонаш ва гарантш қатъия. Номероро мемонам, номерои бародарро мемонам, номерои худмани мемонам. Иншоаллоҳ ки ё одами боваринокай. Аввалаш Аллоҳ 12 сол ки рафта омадааст, беҳтарин одамай. Фанда фреб нест. Чотка бора мебарад, қабул мекунед. Боз занг мезанед, ҷамъ гириш мекунед, иншоаллоҳ ки беҳтарин мешавад. Худованд ҳамата барори кор биҳад, зинда ва сарбаланд бошед. Занг занед, бора ҷамъ кунед, чотка мерава меояд. Худованд нигаҳдор.